ситоди мубориза бо бемории COVID-19 қарор кард, ки шаҳрвандони синнашон аз 18 сола боло дар Тоҷикистон бояд ҳатман ваксинаи зидди бемории COVID-19-ро бигиранд. Хабаргузории давлатии Хова рӯзи 3 июл дар такя бо Студии ҷумҳуриявӣ дар ин бора хабар дод. Ситод ҳамчунон ба шаҳрвандоне, ки аз хориҷи кишвар меоянд, тавсия додааст, ки новобаста аз ташхиси мусбат ва ё манфии беморӣ давоми 10 шабона рӯз худро беиртибот бо наздикону пайвандон дар ҳуҷраи алоҳида нигоҳ доранд. мақомот гуфтанд, ки хатари паҳншавии COVID-19 дар Тоҷикистон зиёд шудааст ва аз сокинон даъват карданд, ки ҷамоатҳои оммавӣ аз ҷумла тӯй ва ё дигар маъракаҳоро бо шумори ками одамон баргузор кунанд. аммо Ситод дар бораи шумораи мушаххаси одамон, ки метавонанд дар ҷамоатҳои оммавӣ ширкат варзанд, чизе нагуфтааст. қарори эмгузаронии ҳатмӣ барои афроди аз 18 сола боло ва даъват ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар ҳолест, ки аз хуруҷи якбора ва босуръат паҳн шудани беморӣ дар Тоҷикистон гузориш мерасад. бо ин вуҷуд омори расмии гирифторӣ ба коронавирус дар кишвар чандон баланд нест. бинобар иттилои вазорати тандурустӣ, дар шабонарӯзи гузашта 25 ҳолати нави гирифторшавии шаҳрвандон ба коронавирус сабт шудааст. дар ин муддат 2 нафар аз бемории COVID-19 фавт диданд. аз оғози пандемия бинобар омори расмӣ 13548 нафар дар Тоҷикистон ба бемории ҳамагири COVID-19 гирифтор шуда 92 нафар фавт диданд. коршиносони мустақил ба омори расмӣ бо чашми шубҳа менигаранд ва мегӯянд шумори гирифторӣ ва маргу мир аз ин беморӣ эҳтимол бештар аз омори расмӣ мебошад.